Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хушомадед ҳама каса ба шабакаи мо, ба шабакаи Қадамшо Исоев. Дӯстони азиз, ҳар вақте ки ман дохили ютуб мешам, дохили шабакам мешам, ман миннатдоргии хидмат ба шумо мерасонам ки ба дастгирии шумо обуначиҳои ман зиёд шудесай, яъне ки ба дастгирии шумоай ҳамаш. бахшиш ки вақтам камай ки навор камтар мепартом, ай шумо узр мехом. иншоалло худо хоҳад ба дастгирии шумо кӯшиш мекунам ки наворҳомам бисёртар шавад, наворҳомам зиёдтар шавад. ман имрӯз мехоҳам ба шумо бигӯм ки мо як компанияи дига қатъи созишнома кардагием ки бор мебарем масалан ба Тоҷикистон, ай Москва, Московский област, ба ҳамаи ҷои Тоҷикистон бор, Канса, охири ҷо фархор мешавад. Масалан Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, ба тамоми ҷои Тоҷикистон ба Кансаш фархор. ман наметавонам номбар кунам ҳамаи қишлоқу ноҳиява ки дорад Тоҷикистон, номбар намекунам, аммо гуфта метавонам ки ба ҳамаи ҷош бор мебарем. номроша мегзорам дар болои навор, айпара мебинен хай. ва гуфтанием ки ба одамое ки камбағал, ба одамое ки хайр роӣ мекунанд бесплатни бурда мешавад, яъне ки ройгон бепул бурда мешавад. ба масҷид, ба сағирахона, ба ятимхонаҳо, ба ҳамаи амиё бепул бурда мешавад. то як тонара ами ширкате ки мо ҳамкорӣ мекунем, то як тонара ба ятимхонаҳо, ба хонаҳои камбағалҳо, ба одамое ки дасти норасо доранд ҳамчун ёрдам роӣ карда мешавад, амиёда бепул мебаранд. кам хина хӯрдесам, аҳамият натен. ман дар берун шиштагим дар як ҷое ки дар охири навор яке агар вақтам шавад нишонтон метам. дар берун шиштагим бароям кам хина хӯрдесам. ва як чиз дигара ба шумо гуфтаниям ки бародари тоҷик Фахрдин, бисёриёт мешносенаш, дар ютуб зиёда аз 51 000 обуначӣ дошт, каналша маҳкам кардан. ай шумо хоҳиш мекунам ки кадомед ки мухлисаш буден, кадомед ки видеоша тамошо мекарден, наворҳоша тамошо мекарден, метавонем ки силкаи каналша дар поини навор мемонам, бидроен дастгириш кунен ва наворҳоша тамошо кунен, бо ранги пештара обуначиш бишен. ин хоҳиши ман. хай боқӣ ягон гапам намон нозада. ман фикр кардам ки камтарака гап мезанам, бароям қадар ягон чӣ напӯшидам танамда, михел омадам навор кардам. соат 1 гузаштагие, қариб ки 2 шавай. рӯзона вақт нест, вақт камтарай. бароям қадар шабона видео кардам, шабона навор кардам. ва як чиз дига ногуфта намонад ки билетам мефурӯшем, билетҳои арзон бо нархи дастрас аз Москва, аз тамоми ҷои Москва ё ки Екатеринбург, Питер, аз тамоми ҷои Россия бигем, ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, ба куҷое ки набошад. одамое ки раҳи дур дан, Екатеринбург дан, Новосибир дан, ё ки Краснодар дан, ё дигар ҷо дан, барои во электронӣ карда мешавад. барои касоне ки Москва дан ё Московский област наздиканд ба яъне офиси мо, метавонанд ки офиси мо биёянд метро Новокузнец, улица Большой, Татарский дом 35. ба одамое ки занг мезананд, мисол бисёри баъд занг мезананд, телефон куштагия даст норасай ё ки ягон чиз дига, бахшиш мепарсам ай ҳамаи шумо ки шумо занг мезанед, фақат 3% тамом ҳастанд одамое ки фақат мисол барои важни корода занг мезананд, корои заруршонда занг мезананд. бароям қадар ман зайнид мебирам бисёртар ки қатъиво гап мезанам. мисол дар WhatsApp, Viber, имои мо барои фаҳмидани сенаи билет, барои фаҳмидани нархи билет нависен, мо ҳатман дар шумо
менависем ки чанд суммай чӣ хелай ҳамаша менависем. вақте ки шумо як бораи мо билет мехарен дафъи дуюм борада уже номрои шумо дар мо сахранид мешавад. як бор занг заданда мо метавонем ки шуморо ответем, занги шуморо бардорем. барои аввал мисол шумо хутона клиенти мо кадан бояд ки дар ватсапи мо вайбери мо бинависен ё ягон билет харидорӣ кунед. вақте ки билета харидорӣ карден уже дуюм бора харидорӣ кардантонда мо шуморо ҳамчун клиент қабул мекунем. як бор занг заданда уже номрои шуморо мо мебардорем, ҷавоб метем. касоне ки як бор ду бор занг заданда телефоншонро намебардорем, ҷавоб наметем, мо аз шумо бахшиш мепурсем, барои он хотире ки шумо агар ки бисёр бошен, ман як хадам тоқаям аз навнои дар номрое ки ман дар болои экранам мемонам, ман хадам тоқа мисол ҷавоб метам. ҳар як занге ки шумо мезанед ман хадам мевардорам, ман хадам ҷавоб метам. барои ҳамон хотир вақтое ки кор дорам телефон ма беззвук мемонам, ҳар як занге ки шумо меоя ма баъди кор мабуд кардан шумода занг мезанам. аксарият шумода занг мезанам, бо мегӯм ки кор доштам, бахшиш, ма шумода ина занг задам. барои фаҳмидани билета нархаш чанд сумай чӣ хелай дар ватсапи мо вайбери мо дар ҳамин номро болои экран мондагиай ҳаст. бидроем бинависен, иншоалло ки мо ба шумо ҷавоб мегӯем. боқӣ паноҳи худо нигаҳбонтон боша. ҷое бошен сарбаланду хонаобод бошен. бори дигар миннатдоригии хидмати шумо баён мекунам. худо нигаҳбони ҳамаи шумо боша. чӣ гуфтанем дига, хайр ҳамон лайк бимонен, обуна шавен, подписатся кунен. баъзеёд маро хотири лайк, обунаву подписатся бад мебинен, шум мебинен, не ки зиндагии ман ай болои ҳами лайк, обуна, подписатся ҳами хеле чизо пеш рафтесай. шумо обунаву подписатсаро шумо мебинед, намедонед ки чанд кас ай ҳисоби обуна, лайк, подписатса жид кардесай. барои ҳамқа ахираш якам тарак шӯхӣ кардам. зинда бошен, худо нигаҳбонтон боша. то наворҳои дигар ман аиҷа пас кӯшиш мекунам ки наворҳома зиёдтар кунам. чуноне ки медонед ман дер дар ютуб мебурам, барои ҳамқадар тарзи видеокунимам, тарзи гапзанимам дига хелай, барое ки ман таҷрибаи корӣ надорам, маълумоти олӣ надорам. ман маълумоти миёна, мактаби миёнаро завошни тамом кардем то синфи неира. хай ҳамин хел. боқӣ худованд нигаҳбонтон боша. ман хестам мерам ака. ина иҷа берунай. чихел ки дидем берунай. адир. криша иҷа криша. аз хотирам бурмада ки хабардортон кунам, қисса мешава баъди видео, як қиссаи ғамангезе ки ҷигарҳои моро пора мекунад. ҳама каса гӯш мекунем. саргузашти талхе ки ашкҳои моро ҷорӣ ва ҷигарҳои моро пора мекунад. қисми дуюм. дӯстони азиз, қисми дуюми саргузашти ғамангезе пешкашатон карда мешавад. вақте ки чароғи Зайнулло ба охир расид, пас сардухтур ба калидори беморхона баромада ва арақҳои рӯяшро пок карду ба падари Зайнулло гуфт: падарҷон, афсӯс ки аз дастамон чизе намеомад. писари шумо миёнаш шикаста аст. сардухтур бошад дар коғазе як пораи устуғони печонида буд ва ӯро ба падари Зайнулло доду гуфт: падари азиз, ин ҳамон устуғоне мебошад ки аз миёни Зайнулло гирифтем. падари Зайнулло бошад оҳи чуқуре кашиду қоматамро шикасти бачам гуфту гирьяи бесадо кард. модари Зайнулло вақте ки ҳоли шавҳарашро дид, пас дарҳол фаҳмид ки чӣ хабари нохуше ҳаст. модари Зайнулло бошад аз оҳу нолаи бисьёр аз ҳуш рафт ва ба замин афтод. ҳамшираи Шавқат давида ба назди ӯ рафт ва гуфт: модарҷон, худатонро ба даст гиред. писари шумо сиҳат аст. сардухтур дар бораи писари шумо намегӯяд.
балки дар бораи як мӯйсафеди дигаре мегӯяд. Чунки мо пеш аз ҷарроҳӣ Зайнулло як мӯйсафеди дигареро ҷарроҳӣ кардем. Хезед гӯён ӯро дилбардорӣ мекард. Вале афсӯс, ки модари Зайнулло аз ҳақиқати кор хабардор буд. Сардухтур дасташро дар пушти падари Зайнулло гузошту гуфт: «Падарҷон, зиқӣ накунед. Тақдиру насиб ҳамин будааст. Падари Зайнулло бошад, худо шифояш диҳад», гуфту бо чашмони сурхи бехобаш ва бо гирьяи зиёди бесадо сарашро хам карду он устуғоне, ки сардухтур дода буд, гирифту бо як дили реш ба беруни беморхона баромад. Берун ҳама барфпӯш буд. Падари Зайнулло бошад, ба сӯи осмон нигоҳ карду ва гуфт: «Худоё, ман мард ҳастам, сабр мекунам, вале модари Зайнуллоро чӣ гуна ором месозам? Ӯро чӣ гуна тасаллӣ медиҳам? Худоё, ҳар гоҳе ки ӯ фарзандашро маъюб мебинад, дилаш ҷигархун мешавад. Худоё, раҳм кун ва сабри комил насибаш кун», гуфту омин кард. Падари Зайнулло ба зери як дарахти маҷнунбед рафт ва он ҷо нишасту он устуғони пора аз коғаз берун кард. ҳар гоҳе ки ба устуғони пора миёни писараш менигарист, дилаш об мешуд. Ба дастонаш барфҳои заминро тоза кард ва як чуқричае канду он устуғони пора бо оби чашм зери хок кард. баъди зери хок кардан устуғони пора ба худ фикр карду гуфт: «Охир ҳаёти Зайнуллоҷони ман мисли ҳамин маҷнунбед сархам мегашта бошад». Андеша карда дам ба дам охир мекашид. вақте ки падари Зайнулло ба дохили беморхона даромад, нигоҳ кард, ки тамоми духтурони беморхона дар болои сари Зайнулло ҷамъ шуданд. Чӣ шуд гӯён давида омад. Духтурон гуфтанд: «Писаратон 2 соат пас аз ҷарроҳӣ бояд ба ҳуш меомад, вале чаро ба ҳуш намеомадааст? Мо барои ҳамин болои сари писари шумо омадем». Сардухтур бошад ба падари Зайнулло гуфт: «Ба писари шумо оромӣ лозим аст. Касеро дар наздаш даромадан намонед, то ин ки ба ҳуш биёяд». Модари Зайнулло ва хешу табори онҳо дар пушти дари ҳуҷра бесаброна мунтазир буданд. модари бечорааш, ки 3 рӯз хоб накарда буд, бо чашмони хунпечида ин тараф ва он тараф мерафт ва хоҳиши даромадан дошт, зеро дигар тоқати сабр карданаш намонда буд. аз як тараф ғами Зайнулло модарашро азоб медод ва аз тарафи дигар бошад ғами Зульфия, болопара шикаста. ҳар гоҳе ки модар ба чеҳраи ғамгини келинаш нигоҳ мекард, «Келинҷони ширин, келинҷони бенасибам» гӯён гирьяҳои мисли борони баҳорӣ мекард. Оҳ, зиндагӣ ва тақдири аҷиб! Як тире ба ҷигари бирёни модар задӣ. худо нигаҳбонатон. дӯстони азиз, агар хоҳем ки қисми сеюмашам нашр шавад дар ин шабака, ҳатман шабакаро дастгирӣ кунед, лайк монед ва обуна шавед. мо кӯшиш мекунем ки қисми сеюмашро ҳам пешкаши шумо гардонем. ҳатман фикри худатонро дар комментария нависед. аз шумо миннатдорем. раҳмат барое ки дастгирӣ карден, навори моро то охираш тамошо кардед. худо нигаҳбон.